Таке дорем як сомон танген шва ки дорем марҳама. Зашагиотона махфира шустай ҷанаб мо шумора хонаи худурафта махфира марҳамат танген шва ки дорем пештар хонаи падару модарда ами ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбеда хонаи падару модарда. Ай сабаби хонаҳо майда будан, мақсад фарзандои падар зиёд будан, мақсад омадем ки амиҷа хай зиндагии мустақилонаи худро пеш барем. Иншаалло ягон вақт мақсад соҳиби хонаву дари худ монам насиб бигардем да иншаалло. Мақсад ягона мо ҳастем апаҷон, дигарош солим ҳастанд. Мақсад 12 сол апаҷон мактаби интернати Исора хондем, баъд аз он 2-3 сол нахондем, баъд шӯъбаи ғоибонаи давлат донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ пединститутда мақсад то курси 5 ғоибона хондем таҳсилоти ибтидоии омӯзгорӣ апаҷон. Не, ай кӯдакӣ ма сғира мондагим. Дар оила мо 4 нафар ҳастем нобино. Якамыз дута апаи дигаму худам. Ҳамамон ба гурӯҳи маъюбиям якум ай чашм. Дар шаҳри Ироғон ба шаҳри Душанбе ба шаҳвар баромадам. Фарзандам дорам. Фарзандои шумо солим ҳастанд? Намешна солим, ай 8 солим. Ай чашм. Намебинад? Ай пони худ намебинам, ама камтар мебинам. Ифтихор мекунам ки хай ман шаҳвари баномус дорам, мехӯронам, мара мепӯшонад. Инҷода ростиш апаҷон 3 сол мешавад. Дар зиндагӣ бевай намешавад бе ҳами камудӣ. Мисоли гап мо пули квартира метиҳем, пули свет метиҳем, мисоли гап мо я пенсияра нигоҳ мекунем, ягон ҷо кор намекунем. Хай дар зиндагӣ апаҷон бевай намешавад. Мисоли гап мо ягон ҷо маълумот надоштем, мо квартира мешитем, вай намешавад охи бе камудӣ ва бе ҳеҷ чиз. дар хона апаҷон меоем камтар бо ҳами кӯдако машғул мешем, мақсад дар таълиму тарбияи ҳами кӯдако ки саҳми худмона мегузорем, бо каму беш ба ахбори омма мақсад гӯш ба садо метиҳем, радио гӯш мекунем апаҷон ҳаме чизода. Мақсад аз сомонаҳои иҷтимоиам мешунавем, аз радиое ки вай аз хусусӣ аст, давлатӣ аст, мақсад аз радиои Садои Душанбе, радиои Тоҷикистон, радиои Фарҳанг, ҳами мақсад чизи луғавии худмона бой мекунем мақсад да. Мехоҳем ки ҳами мустақилона албатта пеш мебарем да, мақсад дар бобати зиндагӣ вай ягон вай надорем, мақсад ҳами камакак сарпаноҳи худмона мехоҳем пайдо кунем апаҷон. Хоҳиши онро дорем ки морам дастгирӣ кунанд, сарпаноҳи худмона пайдо кунему, мақсад ҳами мушкилии мо бартараф шава апаҷон. Мақсад аз сомонаи оила хоҳиши онро дорем ки мақсад моро ягон нафари соҳибкор, ягон мақсад шахсе ки боша ки дасти мора бигиранд, иншаалло дар ҳами моҳи бузурги моҳи шарифи Рамазон иншоалло дасти моро апаҷон бигиранд, сарпаноҳӣ пайдо кунем барои худмон.